Салом алейкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобино. Марамат клипи наи мара тамошо кунед, клипи ғарибия. Агар ҳамин клипи ғариба 5000 лайк гирифт, димша пешкаш шумо мекунем. Но гуфтанам мумкин ман дар YouTube канал дорум Фидо ТВ. Дар мода обуна мешем. Зинда бошем. 2020 Фидои ма билети ғарибӣ ҳар сар супидам аён мешава бидидам оча хобу дидам да орзуи тира дидан мара гуфти ё зиби ё гуфтам не моҳи дигари ана крис мондам даи мулки ғарибӣ ҳар рӯз як хабари маргай дили тида дардай билет шава мегум та наши дига кинҷи дарда ҳама да ҳами ҳола неки бо да ҳами ҳолат пул метем касал намекиша бекори мора дури бачат хона да сабади ғам кадай касе ёдум кадагнон да гулум рӯз кадай чанд брати ғарибум ҳам хеле касал биромадан скори омад бурчо неки дига наёмадан э худои ма чӣ мешида боша фардои ма нигаҳбони ма бош даи мулки ғариб напартои ма ҳама интизорем ки кайрао ҳуй меша як хона да нур меша дига хона да туй меша алло додар билечит рои ки данита ака пул надорум ҳамаш рафт суми патенда ма да ди байни уқёнус мондам зиндагида аози гӯё ғарқ шидам кишти титаникда яке рафтам чӣ ҷавоб мегум очае рамазонда пирсаина ту омада чӣ ба ӯ наомадак рӯз гузаштеса ранги мо шабо ранги сол ранги мо чанд ғариб раиси нава интизор пуле ки ба машаққат кор кардем 4 моҳи дароз як пули билети ватан мешававу халос яташ бача зан медод уш бояд қарзам медод дигариш суми дагавори фарзандча медод шигр кун брати ма вақте ки хона омадӣ пули мошин зан меша боша саломатӣ камон уже ки самолет паравы да осмон уснишкори осон худо бошамо нигаҳбон ба азоб қарибай ҳама кентома дур шидам ба ханда қарибы чанд боро дуруғ гӯшидам ҳамсолом хована май пай пул шидам ман мехезам майхо вақте чашмотам мепӯшида ба азоб қарибай ҳама кентома дур шидам ба ханда қарибы чанд боро дуруғ гӯшидам ҳамсолон хована май пай пул шидам ман мехезам майхо вақте чашмотам мепӯшида